ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Пас дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста дар видео лайк бимонед, мо боша видеоролика сар мекунем. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Даниэл Кормиер гуфт ки чемпиони оянда дар вазни сабук мешавад. биё суханои ӯро гӯш мекунем. Ислам Махачев: ва ман дар ҳақиқатан барои ин чиз боварӣ дорам, на танҳо аз сабабе ки ӯ дӯсти ман аст ва ҳам дар дастаи ман аст, балки ман боварӣ дорам ки Ислам Махачев ба истеъдод аст. истеъдоди ҷанги ӯ барои рақибон хеле нороҳат аст. ислам ӯ ба монанди стили Ҳабиб нест, аммо ба ман бовар кунед, ӯ ҳам малакаҳо дар карьера дорад. Масалан, стойка. ӯ дар стойка хеле хуб аст ва ӯ дар ҷангҳои худ нишон медиҳад ки чӣ гуна дар ин ҷанба хуб аст. чӣ хеле ки ҳамамон медонем, Ҳабиб дар аввалин карьера дар стойка проблема дошт. зарбазанӣ ӯ хуб набуд. ҳозир хеле хуб шуда. Ислам бошад, дар зарбазанӣ хеле хуб аст ва ӯ тайёр аст ки дар болои дивизион барояд, гуфт Кормер. хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев метавонад муҳорибаи навбатии худро 6 март бар зидди Дрю Добер дар турнири UFC 259 дар Лас-Вегас гузаронад. дӯстон, шумо боварӣ доред ки Ислам чемпион хоҳад шуд? ҳатман фикротон дар комментария нависед. ин буд якчанд хабарҳо аз ҷаҳони ММА. бо мо буданро фаромӯш насозед. хайр.